Аки Юсуф чихе? Чихе Зафарҷон. Чока дайҷи настроениёт нест зиқ шиштаи? Намяка роз шувум кор нест. Ки ҷое мерай патент мепурсанд. ба худо айхона занг резам пул гуфтесиян. И гула ки чанг 2 рӯз пас ид мешава. Чихела ки ба ҳамин ҷо омадам штам ай худованди Таъоло зору дорам ки ягом чӣ буту ризқ рӯзӣ ба гудокора роҳӣ кунам. Иншалло метада ин моҳи шарафи Рамазон худованд. Иншалло. Хай мешинем ки чӣ кор кунем инамиҷа. Кор ки ман кор наём инамиҷа мешинем. Хай чихела ки худованд метая ку ҳар кас ҳар бандари худованд иншалло ризқ рӯзиша метахаз медони ку. Ки ҷое ки боша набоша. Ина Зафарҷон ина ба худо ина диди Зафарҷон нигоҳ ку. Нигоҳ ку Зафарҷон нигоҳ худованд чихе мета нигоҳ ку. Аки Юсуф мадам ягом таби чӣ? Барои чӣ? Пой ма тар мешавад. Майлиш